бизнес ду намуд мешавад. ҳаст бизнеси дуруст ва ҳаст бизнеси нодуруст. мо тарафдори бизнеси дуруст ҳастем ва яке аз шартҳои дуруст ба роҳ мондани бизнес ин қонунӣ ташкил кардани корхона аст. дар Федератсияи Россия якчанд намуди қонунӣ ташкил кардани корхона аст. Ин кушодани ИП, ин кушодани ОО ва ғайра ва ҳоказоҳо. ҳамаи ин вобастагӣ дорад аз намуди бизнеси шумо, аз нозукиҳои бизнеси шумо ва мо мехоҳем имрӯз дар бораи чӣ тавр дуруст боз кардани ИП, яъне индивидуальный предприниматель ба забони тоҷикӣ соҳибкори инфиродиро пешкаши шумо гардонем. Салому алайкум бинандагони азиз, ман Фатҳиддин Насимов, ин шабакаи Умма Инвест, дунёи тиҷорат ва сармоягузорӣ. Албатта савол ба миён меояд, ИП чист ва ё ба кадом ният, ба кадом ҳадаф ИП яъне корхона кушода мешавад. ИП чӣ гунае ки ман қайд кардам, ин расшифровкааш индивидуальный предприниматель мешавад, яъне соҳибкори инфиродӣ. Ин як шахс корхона мекушояд ва ин шахс яъне сардори ҳамин корхона ба ҳисоб меравад ва ба кадом ҳадаф, ба кадом ният ИП боз карда мешавад. Ин вобастагӣ дорад аз намуди бизнеси шумо. Одатан ИП-ро соҳибкороне боз мекунанд ки бизнеси хурд ва миёна доранд. Чунки ИП якчанд фарқият ва якчанд хосиятҳои хос нисбати ООО-ву нисбати АО-ву дигар сохторҳо дорад. Вақте ки мо дар бораи ИП гап мезанем, пеш аз ИП кушодан бояд ҳамон соҳибкор, ҳамон бизнесмен бояд дақиқ донад ки барои чӣ ИП мекушояд, оё ИП барои ҳавай лозим аст, лозим нест, шояд барои вай ОО лозим бошад. Вале дар навори имрӯза мо дар бораи ИП суҳбат хоҳем кард. Яъне чӣ гуна кушодан дар кор, роҳҳои кушодан, кадом намуди андозсупориро интихоб кардан дар кор ва ғайра ва ғайраҳо танҳо дар бораи ИП. Саволи аввал, кӣ ҳуқуқи ИП кушодан дорад дар Федератсияи Россия? Агар мо дақиқтар гап занем, шаҳрвандони Тоҷикистон, яъне шаҳрвандони хориҷа ду намуд мешаванд. Ҳастанд шаҳрвандони Тоҷикистон ки танҳо шиносномаи Тоҷикистон доранд. Инҳо ҳуқуқи дар Федератсияи Россия ИП кушоданро надоранд. Ва ҳастанд шаҳрвандони Тоҷикистон ки вид на жительство доранд. Инҳо ҳуқуқи ИП кушодан доранд. Вале як камтар талабот дорад. Барои ИП кушодан ҳатман бо ҳамон ҳуҷҷатҳое ки шумо пешниҳод мекунед, ҳатман перевод паспорта, нотариально заверенный перевод паспорта ҳатман лозим. Ин яке аз пунктҳои асосӣ барои шаҳрвандоне ки вид на жительство доранд, мехоҳанд ИП кушоянд. Мегузарем ба саволи дуввум. Роҳҳои дурусти кушодани ИП, боз кардани ИП. Инҷо ду роҳ ҳаст. Ҳаст роҳи бепул ва ҳаст роҳи пулакӣ. Роҳи бепул ман чиро дар назар дорам? Ҳар як инсон мустақил метавонад ҳуҷҷатҳои худашро ҷамъоварӣ кунад ва равад ба банк. Банкҳое ҳастанд ки барои шаҳрвандон бепул ИП боз карда метиҳанд. Ин Сбербанк аст, дигар банкҳо. Рӯйхати ин банкҳоро шумо метавонед дар интернет пайдо кунед. Яъне шумо ҳуҷҷатҳои худро тахт мекунед, меравед ба банк ва банк, коргари банк ба шумо ИП кушода медиҳад. Дуввум роҳ ин МФЦ. Дар ҳар минтақае ки мо зиндагӣ мекунем, албатта филиал, яъне МФЦ худашро дорад. Шумо инчунин ҳуҷҷатҳоятонро ҷамъ мекунед, меравед МФЦ ва коргари ҳамон МФЦ ба шумо ИП боз карда метиҳад. Ва роҳи севум ин госуслуги. Агар шумо кабина дошта бошед, шумо метавонед тариқи телефон ё ки тариқи интернет ба госуслуги худатон ворид шавед ва унҷо пайдо кунед барои ҳуҷҷатсупорӣ барои боз кардани ИП. Ин буд роҳҳои бепулӣ боз кардани ИП. Ва ҳастанд роҳҳои пулакӣ. Роҳи аввал ин
налог, яъне шумо ҳамун вазорати андоз онҷо меравед. албатта ин ҳуҷҷатҳоро бо худ мебаред ва онҳо ба шумо боз карда метиҳанд. нархи ин хизматрасонӣ, агар хато накунам, 800 рубл аст. ва роҳи дуввум, ҳастанд ширкатҳо, корхонаҳое ки хусусан бо ҳамин корҳо сару кор доранд. шумо ҳеҷ кор намекунед, шумо ҳуҷҷатҳоро ба онҳо месупоред, онҳо аз тани шумо ҳамаи ҳамин корро дуруст мекунанд, ипе боз карда ба шумо метиҳанд ва албатта ин як миқдори пул аз шумо мегиранд. ин буд маълумот дар бораи роҳҳои боз кардани ипе. мегузарем ба саволи баъдӣ. ин види система налогообложения, яъне намудҳои пардохти андоз. аслан якчанд намудҳо мешаванд, вале мо дар бораи намудҳои асосиҳо гуфта мегузарем. пеш аз ин ман мехостам бобати як бародар, як қиссачаки хурдакак ба шумо гап занам ва баъд давом медиҳем. як бародари мо, бародари тоҷик, вақте ки ипе боз мекунад, ҳамон ҷо ҳамон система налогообложения интихоб намекунад. дар ҳолати интихоб накардани ҳамон системаи муайян, барнома шуморо тариқи по умолчению, яъне аз пеши худ шумо ба общая система налогообложения дохил мекунад шуморо. ин чӣ маъно дорад? ин аз ҳамон фоидаатон 20% месупоред плюс ндс месупоред. вақте ки давраи налогсупорӣ мешавад, ҳамон фоидае ки бародар дар маркетплейс кардагӣ буд, ҳамин меравад ба супоридани андоз. барои ҳамин аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам нисбати ин пункт бетараф набошед ва ҷиддӣ дида бароед. хоб, чанд намуд мешавад ва ман намудҳои 4 намуд асосие ки бисёр истифода мебаранд дар бораи ҳамино ба шумо гуфта мегузарам. намуди якум ин УСН, упрощенная система налогообложения. ин чӣ маъно дорад? инам ду намуд мешавад. намуди якумаш ин аз ҳамон обороти шумо даход доред, аз ҳамон даход шумо 6% месупоред. намуди дуввумаш ин аз ҳамон обороти шумо расход, хароҷоте ки шумо мекунед, минус мекунед ва аз боқимондаи ҳавай шумо 15% месупоред. намуди сеюм чӣ хеле ки ман қайд кардам, ин общая система налогообложения, яъне аз ҳамон кору фаъолияти худ аз фоидае ки мебинед 20% месупоред плюс ндс месупоред. ва як намуди дигар ин патент аст. хоб, ана акнун нисбати ҳар як ҳамин пурра гуфта мегузарем. барои интихоб кардани система ҳатман шумо бояд аввал бизнеси худро хуб донед ки шумо бо чӣ кору бор фаъолият доред, яъне шумо чӣ хароҷотҳо доред, бизнеси шумо чӣ намуд ҳаст. ҳатман бояд бо бухгалтер агар дошта бошед, шумо бояд маслиҳат пурсед, суҳбат кунед ки барои ҳамин бизнеси мо кадом аз ҳамин системаҳо дурусттар мегирад. 6% ин барои кадом одамҳо бисёртар дуруст мегирад. тасаввур кардем шумо дизайнер ҳастед ё ки программист ҳастед. шумо кори фаъолиятатон дар хона як дар ҷои озод метавонед кору фаъолиятатонро пеш баред. ин аз ҳамон фоидае ки шумо ба даст меоред, аз доходи шумо 6% месупоред. вақте ки шумо дизайнер ҳастед, вақте ки шумо специалисти ягон барномарез ё ки барномасоз ҳастед, шумо бо баъзе корхонаҳо шартнома мекунед ва ё ҳатман мисол расчётни шодкатӣ месупоранд. барои ҳамин шумо ба ҳамин чиз дурусттар мегирад. дуввум намудаш ин доход минус расход, яъне даромад, аз даромад шумо ҳамон хароҷоти худро минус мекунед. бигзор шумо як производство, яъне истеҳсолот доред. ин барои ҳамон нафароне дуруст мегирад ки бо истеҳсолот сару кор доранд. вақте ки шумо бо истеҳсолот сару кор доред, шумо ҳатман ягон биноро иҷора мегиред, ягон помешани иҷора мегиред. шумо ҳатман барои ҳамон истеҳсолот агар цехи мебел дошта бошед, шумо мавод мехаред, тахта мехаред, доска мехаред, материал мехаред, лак мехаред ва ғайра ва ғайраҳо.
вақте ки агар шумо бо истеҳсолот сару кор дошта бошед, ҳатман доход минус расходро интихоб кунед. ва як пункти беҳад муҳим ҳамин ки ҳар як расходе ки мекунед ҳамун чекҳоя гум накунед. Илтимос як папка кунед, дар ҳамун папка ҳама расходотона, аренда, договор аренда, супоридаги арендаотона, ҳамун чек, ҳар як копейка, ҳар як рубля ҷамъ кунед, чунки бухгалтери шумо дар асоси ҳамин чекҳои шумо ҳисобот месупорад ва аз ҳамун обороте ки шумо доред, ҳамун чекҳоя, ҳамун расходҳои шумоя, яъне хароҷоти шумо минус мекунад ва аз боқимондаи ҳавай шумо 15% налог месупоред, 15% андоз месупоред. Ин дуюм намуд буд. сеюм намуд, хеле ки ман қайд кардам, ин общая система налогообложения. шумо 20% аз даромади худ месупоред плюс НДС месупоред. Ина бисёриҳо истифода намебаранд, ин невыгодна аст. ва чорум намуд, ин патент. Патент аз УСН дигаро чӣ фарқият дорад? вақте ки шумо ИП боз мекунед, шумо метавонед дар як сол то 251 миллион оборот дошта бошед ва инчунин шумо метавонед то 130 нафар коргар дошта бошед. 5 нафар, 10 нафар, 50 нафар, 100 нафар, то 130 нафар коргар дошта бошед. дар ҳолати обороти шумо аз 251 миллион зиёд будан ва коргари шумо аз 130 нафар зиёд будан, шумораи коргари шумо, ИП ба шумо дуруст намегирад. хубаш ё ки ООО ё ки ягон дигар намуди сохтори корхонаро интихоб кунед. патент аз ИП чӣ фарқият дорад? ин ҳамеш албатта ИП ба дохил мешавад. патент ҳамин қадар фарқият дорад ки шумо то 60 миллион дар як сол оборот дода метавонед. то 60 миллион. инчунин патент шумо фоиз намесупоред. вақте ки шумо патент мехаред, яксола абонентская плата агар сода карда гӯем, яксола шумо фиксирована 49500 рубл агар хато накунам ҳозир аст, месупоред ва тӯли як сол дигар ҳеҷ чӣ намесупоред. ин фарқият ҳамин аст. дар ҳолати обороти шумо аз 60 миллион зиёд шудан, шумо мегузаред ба чӣ ки ман дар боло қайд карда будам, общая система налогообложения. баъд 20% мешавад. барои ҳамин вақте ки патент интихоб мекунед, патент аслан ба ҳамон бизнесҳои хурд бисёртар дуруст мегирад. ИП бошад ба бизнесҳои хурд ва ба бизнесҳои миёна дуруст мегирад. ин буд бародаро бобати намудҳои системаи андоз. ва албатта вақте ки шумо доход минус расход интихоб мекунед, унҷа камтар проверкаҳош зиёдтар, унҷа ҳуҷҷатгузориҳош камтар зиёдтар ва ӯҳдадориҳош нисбати 6% зиёдтар аст. вобаста, бори дигар такрор мекунам, вобаста аз бизнеси худ бо чӣ намуди бизнес сару кор доред, шумо бояд яке аз ҳамин системаро ҳатман интихоб кунед ва пеш аз интихоб кардан ҳатман бо бухгалтери худ шумо бояд як маслиҳат пурсед, як маслиҳат гиред. ин буд бобати намудҳои системаи андоз. хоб, шумо бизнеси худро интихоб кардед, шумо ИП кушодед ё ки патент гирифтед, як муддати муайян кору фаъолият кардед, пул кор кардед, хона харидед, порш харидед ва даврае расид ки шумо мехоҳед ИП-ро маҳкам кунед, чунки ҳар як кор аввал дорад ва охир дорад. барои маҳкам кардани ИП чӣ гунае ки шумо барои кушоданаш ҳуҷҷатҳо ҷамъ кардед, барои маҳкам кардан низ бояд ҳуҷҷат ҷамъ кунед ва як муҳлати муайянро мегирад. албатта ин бояд тамоми шартномаҳое ки байни дигар корхона ки шумо доштед ҳамаи бояд маҳкам кунед. ин бо ин кор асос бухгалтер бояд сару кор кунад ва ҳама ҳуҷҷатҳо шумо бояд ИП-тона тоза кунед, сафед кунед ки ягон хел қарздор набошед, ягон хел штраф надошта бошед ва ягон хел нисбати дигар ҳамкорои худ ягон хел нисбати шумо шикоят надошта бошанд. дар ҳолати сафед будани ИП-и шумо инчунин метавонед ба банк муроҷиат кунед, метавонед через МФЦ, метавонед инчунин тариқи госуслуги ё ки тариқи налог
ё ки тариқи ҳамун ширкатҳое ки ба шумо ИП кушода буданд, тариқи ҳамонҳо муроҷиат кунед ва ё заявлен, яъне ариза метиҳам барои маҳкам кардани ИП. маҳкам кардани ИП як муҳлати муайянро талаб мекунад ва ё то меомӯзанд, то анализ мекунанд ки шумо дар пеши ҳукумат, дар пеши дигаро ӯҳдадор ё ки қарздор набошед ва маҳкам албатта ИП-и шуморо маҳкам мекунанд. ин буд дар бораи маҳкам кардани ё ки закрити ИП, маҳкам кардани ИП. албатта ҳама кори дунё як хубӣ дорад, яъне як плюс дорад, як минус дорад. тарафи мусбит дорад ва тарафи манфӣ дорад. инчунин ИП хубиҳои худро дорад ва норасоии худро дорад. ба рӯйхати хубиҳои ИП чиҳоро дохил кардан мумкин? кушодан ва маҳкам кардани ИП нисбати ООО ва нисбати дигар намудҳои корхона нисбатан осонтар аст. яъне ҳуҷҷат камтар ҷамъ мекунед, тезтар мекушоед ва инчунин тезтар маҳкам мекунед. дуввум хубие ки ИП дорад, вақте ки шумо ИП ин физическое лицо, яъне ин пули шумо аст. вақте ки дар сарҳисоби шумо, яъне расчёт-нишоди шумо пул мебиёяд, шумо соҳибихтиёр ҳастед ва пула метавонед аз он ҷо ба картаи худ перевод кунед, снимат кунед. ҳар вақте ки шумо хостед, ҳамон вақт ҳам пулро аз он ҷо яъне гирифта ба ягон кору фаъолият ё ки зиндагии худ метавонед сарфа кунед. сеюм хубие ки дорад ин документооборот, яъне ҳамун ҳуҷҷат, ҳисоботсупориву документ ҷамъкунӣ дигараш нисбати ООО ва нисбати дигар сохторҳо осонтар аст. ва чорум хубие ки дорад, ИП хуб аст барои нафароне ки старт, барои нафароне ки нав мехоҳанд бо бизнес сару кор кунанд. чӣ хеле ки ман қайд кардам, ИП ба ҳамун нафароне дуруст мегирад ки бизнеси хурд ва бизнеси миёна доранд. вақте ки бизнеси шумо нисбатан бузург шуд, калон шуд, албатта ИП дигар ба шумо яъне лозим намешавад. инчунин тарафҳои норасоӣ. якумаш ин личная ответственность. ин чӣ маъно дорад? дар ҳолати муфлис шудан, яъне дар ҳолати банкрот шудан, агар шумо ООО дошта бошед, корхона аз соҳиби корхона ҷудо аст. ҳукумат ҳуқуқи, вақте ки корхонаи шумо банкрот мешавад, ҳукумат ҳуқуқи чизҳои шахсии шуморо гирифта надорад. ИП ин хел нест. вақте ки шумо муфлис шудед, вақте ки шумо қарздор шудед, инҳо ҳуқуқ доранд ки агар дар номи шумо мошин бошад, мошини шуморо гиранд. агар дар номи шумо хона бошад, хонаи шуморо гиранд. яъне ҳамун имущество, активи шумо ба ҷавобгарӣ кашида мешавад. ин яке аз минусҳои калони ИП ҳамин аст. дуввум минусе ки ИП дорад, шумо як ограничение доред, маҳдудият доред барои кор кардан. шумо мисол ИП катӣ, баъзе корҳое ҳаст ки барои ИП доштагоҳ иҷоза дода намешавад. яъне маҳдудият нисбати як кору фаъолият доред. севум минусе ки дорад, ин страховии взноси гуфтани гап ҳаст. шумо ҳар сол пенсиони фонду дигар фондҳо ба страховой взнос месупоред, ба ғайр аз оне ки шумо фоиз месупоред. албатта ҳастанд роҳҳое ки чӣ гуна ҳамин страховой взнос обратно баргардондан ҳаст. ин як мавзӯи дигар ҳаст. ин роҳҳои худаша дорад. нисбати ин мавзӯъ хубаш бо мутахассисон суҳбат кунед, хубаш бо бухгалтеро суҳбат кунед ва ё роҳҳоша нишон медиҳанд ки чӣ гуна метавонед шумо пули ҳамун страховой взносе ки супордагӣ обратно ҳуқуқи дуруст обратно пулятонро баргардонед. ва чорум камбудие ки дорад, ИП, шумо ИП-и худро ҳамчун корхона, ҳамчун ширкат, ҳамчун компания фурӯхта наметавонед. чунки ин ИП шумо ҳастед. аҳмад ИП кушод, тамом аҳмад аст. ин корхона история дошта наметавонад, яъне ягон таърихи хуб дар соҳаи тиҷорат, дар соҳаи бизнес, дар бозор дошта наметавонад. ИП ин аҳмад аст. аҳмад набошад, ИП нест. вақте ки шумо ООО мекушоед, шумо ҳамун корхоная калон карда фурӯхта метавонед ва нархаш чанд маротиба зиёд мешавад. ИП ин кор карда намешавад. ИП чӣ гуне ки гуфтам,
ин индивидуальный предприниматель, соҳибкори инфиродӣ. бори дигар такрор мекунам, ИП ба ҳамон нафароне дуруст мегирад ки бизнеси хурд доранд ва бизнеси миёна доранд. барои аввал як кора сар кардан ИП хуб аст. боқӣ худованд нигаҳбони якояки шумо бошад. бори дигар такрор мекунам, агар шумо дар ҳақиқат нияти бизнес тиҷорати хуб кардан дошта бошед, шумо яксолаву дусола не, шумо 10 солаву 20 сола агар фикр кунед, мехоҳед ки дар оянда ягон бизнеси калон созед ки баъд аз сари шумо, баъд аз шумо метавонад ин бизнес ба мардум, ба ҷомеа нафъ биёрад, фоида биёрад. пас аз рӯзи аввал бизнесатонро дуруст кунед. яъне бояд дар пеши ҳукумат шумо бояд 100% шаффоф бошед, дар пеши ҳамон партнёро, дар пеши ҳамон шарико бояд 100% шаффоф бошед. чунки бузургони мо гуфтанд, бори каҷ ба манзил намерасад. аз аввал корхонаи шумо нодуруст бошад, як рӯз на як рӯз ҳатман ин як шикасти сахт мебиёрад. худо нигаҳбони ҳама ба барори кор.